ассалому алайкум дӯстони азиз. дар имрӯза навормон пешкаши шумо хонаи фурӯширо мекунем ки ҷойгир мебошад дар Туркия, шаҳри Алания, ноҳияи Авсалар. бениҳоят проекти хуб мебошад, бениҳоят маҷмӯаи истиқоматии беҳтарин аст. барои ҳамин ба ҳазур шишта бо диққат то охира тамошо кунед. умедворем ба шумо махқул мешавад. бо диққат гӯш кунед, сар мекунем. шаҳри Алания, ноҳияи Авсалар ҳамагӣ 950 метр то баҳр аст. ҳар соат трансфер то соҳили шахсӣ, ҳамчунин ҳар рӯз ба маркази Авсалар ва маркази Алания трансфер аст. аз инфрасохтор бошад соҳили шахсӣ, ҳавзҳои кушод бо акваноркаҳо, ҳавзи пӯшида, сауна, ҳаммом бо услуби туркӣ, аквапарк, автотургоҳҳои пӯшида ва кушод, майдончаҳои варзишӣ, волейбол, баскетбол, теннис, мултикорт, майдончаи бозии кӯдакон кушод мебошад, ҳуҷраи кӯдакон, минтақаи барбекю, нигоҳубин 24/7, кафетерия, ошхона, ресторан, чашмаҳои раққос ва бисёр чизҳои дигар. ин маҷмӯа барои иҷораи кӯтоҳмуддат бениҳоят мувофиқ аст. дӯстони азиз, дар вақти сезон 800 евро як моҳа иҷора мебошад, дар вақте ки сезон нест 450 евро мебошад иҷораи ҳар моҳа. яъне ин хонаро агар шумо харидорӣ кунед, дар оянда бениҳоят даромади хуб мегиред. дӯстони азиз, пассивни доход мегиред ҳар моҳ аз ин хонаатон. дӯстони азиз, чунки дар ин минтақа туристо, сайёҳон бениҳоят зиёд мебошад. дӯстони азиз, ва дар ин проект, дар ин маҷмӯаи истиқоматӣ мо як хонаи фурӯшии беҳтаринро дорем. дӯстони азиз, дар ошёнаи дуюм ҷойгир мебошад. бениҳоят ошёнаи хуб 51 метри квадратӣ мебошад. тарафи ғарбӣ бо манзара ба тамоми инфрасохтор, меҳмонхона, ҷангал ва аквапарк. хона бо ошхонаи тайёр ва ҳаммом супорида мешавад. дӯстони азиз, бо таъмир бо ошхонаи тайёр ва ҳаммом супорида мешавад. мехаред, медуреду зиндагӣ мекунед. минбаъд соҳиби хона онро худ таъмин мекунаду аллакай чӣ хеле ки ба шумо мақул аст, ҳамин гуна спальни гарнитур мегиреду ғайра ву ғайра. нархи ин хона дар ин проекти беҳтарин ҳамагӣ $120,000 мебошад. дӯстони азиз, беҳтарин вариант аст, бениҳоят варианти хуб барои сармоягузорӣ ё ин ки барои зиндагии худ ё ин ки барои гирифтани даромади беҳтарин, даромади пассив. барои ҳамин беҳтарин вариантро аз даст надиҳед. рақамҳо барои тамосро дар рӯи экран мемонем. чӣ саволе ки доред, занг занед, пурсон шавед. боз дигар вариантҳорам дар ҳамин маҷмӯаи истиқоматӣ доранд. агар ба шумо квадрати калонтар ва боз хубии дигари ин ширкат дар он мебошад ки вақте ки шумо аллакай ҳамаашро аниқ кардед, чиптаҳоро ба Туркия гирифтед. дӯстони азиз, пас ин ширкат аз аввал то охира дар бари шумо аст. дӯстони азиз, аз аэропорт шумо пешвоз мегиранд, ба маҷмӯаи истиқоматӣ мебаранд, ҷойгиршавии шуморо таъмин мекунанд, ҳамаашро худашон ба гардан гирифтагианд. дӯстони азиз, ҳамаш 100% мегузарад. ҳуҷҷатгузорӣ, пешвозгирӣ, гуселкунӣ, чӣ саволе ки доред, ҳамашро ба шумо ёрдам дода ба шумо ҷавоб метиҳанд, ба шумо кӯмак мерасонанд. дӯстони азиз, пас дар оянда агар шумо хоҳед ин хонаро ба иҷора според, боз ҳам ин ширкат ба шумо ёрдам метиҳад ки ин хонаро ба иҷора спориду ҳар моҳ ба шумо даромад метиҳад. дӯстони азиз, барои ҳамин варианти беҳтарин аст. аз номи канали Dom TJ занг занед, пурсон шавед. марҳамат дӯстони азиз, ва ба ҳамин навормон ба анҷом мерасад. раҳмати калон ки моро то охира тамошо кардем. барои реклама ба рақамои 97 14 55 15 танҳо дар WhatsApp ё ин ки Telegram муроҷиат кунед. то боздид, барори кор, худо нигаҳбон.